волонтерон ё худ ихтиёриён дар Тоҷикистон ва нақши онҳо дар сатҳи миллию инфиродӣ. Ин мавзӯи аввалин конфронси минтақавии хатмкунандагони барномаҳои амрикоӣ буд, ки дар вилояти Суғд баргузор гардид. Дар конфронс наздики 40 нафар хатмкунандагони барномаҳои амрикоӣ иштирок намуда, доираи мавзӯи волонтерӣ ва саҳми онҳо дар пешрафти ҷомеа сухан карданд. Таъкид гардид, ки ҳоло дар кишвар гурӯҳи волонтерон аз ҳисоби ҷавонону наврасон фаъолият дошта, дар ҳалли мушкилоти мардум ва муаммоҳои ҷомеа саҳми назаррас мегузоранд. Иштирокчиёни конфронс ҳам зимни суханронӣ аз зиёд шудани теъдоди волонтерон дар ҳамаи соҳаҳои хоҷагии халқи кишвар изҳори хушнудӣ намуданд. бениҳоят хуб аст, ки имрӯз дар Тоҷикистони мо аллакай волонтерҳо низ соҳа ба соҳа тайёр ҳастанд. Дар соҳаи масалан варзиш, тарбияи ҷисмонӣ гирем, дар соҳаи тиб агар гирем, здравоохранение, образование ва дар ҳама дар соҳаҳои фарҳанг ҳастанд нафароне, ки саҳми худро мегузоранд. иштироккунандагони конфронс аз шаҳру навоҳии вилояти Суғд ҷамъ омада ҳангоми суханронии оиди фаъолияти волонтерон маълумот доданд. Мақсад аз ташкил ва гузарондани конфронс ҳам ин дар ҳамҷоягӣ ҳал намудани муаммову мушкилоте дар ҷомеа ҷой дошта маҳсуб мешавад. Волонтерон ашхосе мебошанд, ки дар ҳалли мушкилоти мардум бе ба даст овардани фоида ё маблағ саҳми худро мегузоранд. Маълум мешавад, ки ҳоло сокинон ҳам аз фаъолияти онҳо бохабар ҳастанду ҳангоми пеш омадани мушкилӣ ба куҷо муроҷиат карданашонро хуб медонанд. ҳамчунин мо ба мардум мефаҳмонем, ки волонтер будан чи аст. Ман омода ҳастам, ки ҳар як нафаре, ки масалан мехоҳад бо мо ҳамкорӣ кунад, дар ин барнома даъват мекунам. мо ба ҳамин восита барои шумо як майдони хуб, як площадки хуб барои муаррифии худатон, барои он ки масалан мо имрӯз тавонем дар одамон ҳамин волонтер худ ихтиёрӣ будан, хеле тарҷума кардан худ ихтиёрӣ, аммо ҳамин волонтераш бо хубтар, чунки як истилоҳи байналхалқӣ ҳам ҳаст. яъне мо мардум бифаҳмонем, ки як режиссёри театр аҷоиб гуфтагӣ буд, ҷамъасӣ суханон. агар ба мо иҷозат бошад, назди даромадгоҳи театр якта таҷҳизоте мемонам, ки он нафаре, ки дил дорад дохили театр дарёяд. он вақт театри мо рушд мекунад. он вақт дар театр попкорн месиничка намехӯранд. он вақт дар театр воқеан мардум мадинӣ мешаванд. бинобар ҳамин мо дар ҳамдастӣ барои ҳамин ватани азизи мо ҳиссагузор мешавем. Ташаккур. иштирокчиёни конфронс ҳам ба он ақиданд, ки дар шароити имрӯза фаъолияти волонтерон хеле муҳим аст, зеро дар ҷомеа калонсолон ва оилаҳои камбизоат, ки ба кӯмаки ин гуна ашхосон эҳтиёҷ доранд, кам нестанд. дар доираи конфронс иштирокчиён пешниҳод ва нақшаҳои худро ба масъулин гуфтанд. ин хеле масъалаи муҳим барои ҳар яки мо мебошад, барои он ки имрӯз мо бисёр калонсоло дорем, бисёр онҳое ки ба ёрдами дигарон хеле муҳтоҷанд ва имрӯз ман барои худ бисёр чизҳои муҳим барои худам гирифтам ва мехоҳам, ки ҳамаи он планҳое, ки имрӯз дар ин ҷо гуфта шуд, ман дар оянда онро албатта амалӣ намоям. конфронси минтақавии хатмкунандагони барномаҳои амрикоӣ, ки бори нахуст дар вилояти Суғд баргузор гардид, наздики 6 соат давом кард. дар он доираи мавзӯи волонтерӣ ва зиёд намудани сафи ин гурӯҳи ба ҷомеа муҳим суханронӣ карда шуд. гузориши Меҳрангези Абдуҳад ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.